расман муҳориба дар вазни миёна байни Дерек Брансон бо рекорди 23.9 ва Роман Далидзе бо рекорди 12.2 рӯзи 11 ноябр дар турнири UFC 295. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи оиди реванш бо Дастин Порие фикрҳои худро баён кард. фикр мекунем ки аз якум муҳориба мо ҳардуямон ҳамчун ҷангувар боз ҳам бузургтар шудем. бо боло рафтани синну сол инсон хиратмандтар шудан мегирад ва ман воқеиятан дар ин ҷойҳои варзиш ба воя расида тавонистум. ма акнун медонам ки бояд техникӣ кор кунам ва ман медонам ки акнун чӣ гуна бояд муҳорибаи беҳтарин гузаронам, на ин ки ба монанди пешина баромада ва то афтидан зарбазанӣ кардан. ма дар ҳақиқат бояд ки бо таваҷҷӯҳ ва бо сабр муҳориба гузаронам. ма доимо ба рақибони худ зарари калон мерасонам. намедонам ки бо кадом сабаб, аммо дар анҷоми муҳориба чеҳраи рақибони ма пур аз хун мешаванд. ана барои ҳамин ма бояд ки ҳамон имкониятҳоро интизор шавам ва баъд дар лаҳзаҳои даркорӣ зарбаҳои худро ба нишон расонам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, дар ҳақиқат агар ки Ҷастин Гейҷи муҳорибаҳои боақлона гузарона, пас ӯ яке аз ҷангварони хеле хатарнок аст. ин чизро мо дар муҳорибаи ӯ зидди Тони Фергюсон ва Рафаэл Физиев дида будем. ва агар ки ӯ дар муҳориба зидди Порио ин корҳоро куна, фикр мекунем ки Пориоро муҳорибаи вазнин интизор аст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Дастин Порио аллакай шаби 29 ба 30 июл баргузор мегардад ва рӯзҳои наздик пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад. агар шумо хоҳем ки мо пресс-конференсияи онҳоро тарҷума кунем, пас биёед дар ҳамин навор 4000 лайк ҷамъ мекунем ва ҳамин ки пресс-конференсияи онҳо барояд, мо дарҳол онро тарҷума карда пешкаш шумо мекунем. дӯстон, бисёриҳо медонанд ки президенти пешинаи амрико Дональд Трамп мухлиси ашадии бокс ва ММА аст ва ӯ бо президенти UFC Дана Вайт дӯсти хеле наздиканд. шаби гузашта дар интервю Дональд Трамп гуфт ки бозгашти Ҳабиб Нурмагомедовро дидан мехоҳад. ҳабиб ҷангвари бузург буд ва ба хаёлам ӯ дигар бар намегардад. чанд рӯз пеш ман ба Дана Вайт гуфтам ки ҳабиб дар куҷост, шумо бояд ӯро баргардонед. ӯ воқеиятан ҷангвари ҷиддӣ буд. падараш даргузашт ва ин чиз ба ҳабиб таъсир кард, аммо ҳабиб ҷангвари олиҷаноб буд, гуфтааст Трамп. хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов охирон муҳорибаи худро зидди Ҷастин Гейҷи гузаронида буд ва баъди муҳориба карьераи худро ба анҷом расонда гуфт ки маро ба ин варзиш падарам овард ва акнун ман бе падарам дар ин ҷо дигар будан намехоҳам. ҳамин гуна Ҳабиб Нурмагомедов ҳамчун чемпиони вазни сабуки UFC, ҳамчун чемпиони бебох бо рекорди 29-0 карьераи худро ба анҷом расонд. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Пауло Коста пас задани рақиби худ Ҳамзат Чимаевро идома дода истодааст ва ин дафъа ӯ Ҳамзатро ҳатто дашном кард. чечени пурхур ягон шанс надорад. 0. умуман ягон шанс надорад. ма ӯро мекушам, ӯ аллакай мурдааст. ма туро дар сарзаминат мекушам. ма ҳар рӯз сахт тамрин карда истодам, ҳар рӯз бе истироҳат. ба ин чеҳра нигоҳ кун. чечени пурхур дар назди ту шахсе истодааст ки туро мекушад.
хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Пауло Коста ва Ҳамзат Чимаев рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи онҳо дар вазни миёна мегузарад. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.